ҳалокати 3 нафар дар 1.5 соли гузашта ҳангоми кор дар баландошёнаҳои шаҳри Хуҷанд мақомотро ҳушёр ва даст ба кор кардааст. иттифоқҳои касабаи вилояти Суғд аз ширкату корфармоҳои минтақа талаб доранд ки шароити бехатарии зердастони худро таъмин карда дар сурати тасодуфе ба онҳо ва хонаводаашон ҷуброн пардозанд. ин созмон аз Кумитаи сохтмони меъмории Тоҷикистон низ хостааст ба ҳайати тасдиқи лоиҳаи бинову иншоот намояндагони иттифоқҳои касабаро шомил кунад. Насимҷон Аҳмадов, раиси иттифоқҳои касабаи сохтмони Суғд, рӯзи 25 март дар суҳбат бо радиозоди гуфт созишномаи миёни корфармо ва коргар қадами асосӣ барои ҳимоят аз ҳуқуқи дуввумӣ хоҳад буд. дар натиҷаи риоят накардани қоидаҳои бехатарии сӯи коргарон ва дар бархи маврид фароҳам намудани шароит соли гузашта 39 нафар бар асари садама афтодан аз баландӣ ё фалокатҳои дигар дар ҷои кор ҷон бохтанд. дар соли 2016 бар асари ҳодисаҳои нохуш дар ҷойҳои корӣ 22 нафар ҳалок шуда буд. дар миёни инҳо 3 нафар ҳангоми кор дар баландошёнаҳои маркази Суғд ба замин афтода ҳалок гардиданд. аз ҷумла нимаи соли гузашта Анварҷон Азимов, сокини 40 солаи шаҳри Хуҷанд ва соҳиби 2 фарзанд, вақти кор дар сохтмони бинои нав аз ошёнаи сеюм ба замин афтод. ширкати бахти бунёдкор ба оилаи ин коргари фавдида 47 000 сомонӣ ҷуброн пардохтааст. ҳамчунин ширкат парастории фарзандони ӯро то расидан ба синни 18 бардошт гирифт. бар пояи омори расмӣ дар ҳоли ҳозир дар шимоли Тоҷикистон беш аз 400 корхона ва ширкатҳои сохтмонӣ тибқи иҷозатнома фаъолият доранд, вале танҳо ҳудуди 80% онҳо иттифоқи касаба доранд. дар сурати соҳиби созмони иттифоқи касаба будани корхона, мутахассисони ин ниҳод қабл аз шурӯъи фаъолият коргаронро бо қоидаҳои бехатарӣ ошно ва ба риояти он таъкид мекунанд. дар сурати баҳси коргар ва корфармо низ иттифоқи касаба аз ҳуқуқи аввалӣ дифоъ мекунад ва ин баҳсҳо умдатан бо риояти тарафҳо анҷом мепазиранд.